салом. Хабарҳои муҳими радиои Озодиро аз рӯзи сешанбе 30 декабр ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. Дар Тоҷикистон дастрасӣ ба шабакаҳои иҷтимоӣ Одноклассники ва YouTube маҳдуд шудааст. масъулини ширкатҳои интернетӣ гуфтанд бар пояи як дастури шифоҳӣ аз сӯи мақомот дастрасӣ ба шабакаҳои иҷтимоӣ Одноклассники ва YouTube маҳдуд карда шуд. Чунин дастур аз ҷониби хадамоти алоқа расидааст, вале сабаби маҳдудият маълум нест. айни замон дар хадамоти алоқа хабари баста шудани YouTube ва Одноклассникиро такзиб карданд ва гуфтанд ки ин амр мушкили дохилии ширкатҳои интернетӣ мебошад. бори охир дар пасманзари сару садоҳо ва даъват барои баргузории як гирди ҳамоӣ дар душанбе аз сӯи бархе гурӯҳҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ дастрасӣ ба даҳҳо сомонаи хабарӣ ва шабакаҳои иҷтимоӣ дар интернет маҳдуд шуда буд. матбуоти Туркманистон матни қонуни нави интернетро нашр кард ки як бахши он барои нашри матолиби таҳқиркунандаи президенти кишвар нисбати шаҳрвандон муҷозот таъин мекунад. мақомот мегӯянд ки қонуни нав дастрасии озод ба шабакаи ҷаҳониро фароҳам меорад. ин ҳам дар ҳолест ки мизони истифодаи интернет дар манзилҳои сокинони Туркманистон хеле поин будааст. тафсилоти дигари қонуни навро хабарнигори бахши туркмании радиои Озодӣ Гузел Худайбердиева чунин шарҳ дод. Самое главное, что требует закон от граждан Туркменистана, это ответственность. муҳимтарин чизе ки қонуни нав аз шаҳрвандони Туркманистон талаб мекунад ин масъулият аст. аз ҷумла таъкид мешавад ки корбарон барои нашри ҳама гуна мавод дар шабакаи ҷаҳонӣ масъулият доранд ва масъулияти бештар дар баробари он маводе талаб мешавад ки мазмуни таҳқиромез ё тӯҳмат нисбати президенти ин кишварро дорад. дар гузашта мақомоти Туркманистон ба ҷонибдории пешрафти интернет дар кишвар изҳорот доданд. бояд гуфт суръати интернет дар кишвар хеле суст ва қимати он гарон аст. дар ин кишвар як қатор сайтҳо комилан масдуд ҳастанд. Теперь тоже будет контролироваться. Туркманистон яке аз бастатарин кишварҳо дар қаламрави Осиёи марказӣ боқӣ мемонад ва фаъолияти матбуоти озод дар ин кишвар комилан маҳдуд аст. рӯҳониёни тоҷик ба таҷлили соли нави масеҳӣ даъват карда ин идро як василаи ҳамзистӣ ва ҳамдигарфаҳмии намояндагони динҳои мухталиф дар Тоҷикистон арзёбӣ мекунанд. кумитаи дин бо такя ба намози ҷумъаи ахир дар масҷидҳои Тоҷикистон гуфтааст ки интиқод шудани таҷлили соли нави масеҳӣ ҳамчун як ҷашни мазҳабӣ қабул нест ва он бояд ҳамчун марҳилаи фарорасии зимистон, хурсандии кӯдакон, ҷамъбаст ва падруди соли кӯҳан истиқбол шавад. зимнан дар маркази шаҳри Душанбе арчаи соли навии пойтахт ороста шуда мисли анъанаи солҳои охир дар фарқи он на ситора балки тоҷи заррин гузошта шудааст. ин арчаро шабонарӯз маъмурони милиса назорат мекунанд. вале соли навро мавсими амалишавии орзуҳо ҳам мегӯянд. дар шаҳри Кӯлоб як зани маъюби хиёбонӣ соҳиби хонаи сайёр шудааст. Сарварби Шариповаи 60-сола ҳамроҳ бо писари 23-солааш 14 соли охир дар хиёбонҳои Кӯлоб зиндагӣ мекард ва тамоми талошҳояш барои гирифтани пораи замин барои сохтани манзили зист бенатиҷа анҷом шуд. ин зан маъюб буда ду пояш ҳаракат намекунад ва хонаи сайёре ки барояш чанд ҷавони хайрхоҳ тақдим кардаанд барояш имкони паноҳ бурдан аз боду борону барфро медиҳад. намедонам дарам чора будам хола кори худворим омав як хона чак кунем хеле бу гуфтам тарик никубиш сайх мекунад. хонаи сайёр хеле оддӣ сохта шуда як аробаро мемонад. дар дохили ин хонача барқ пайваст кардан мумкин аст. ин зан соли 1994 дар ҷангҳои Қирғонтепа ҳамсар ва баъдан хонаводарашро аз даст дод ва баъди муддате зиндагӣ дар хонаи хешовандон хиёбонӣ шуд. ҷавонони хайрхоҳ ки ин хонаи сайёрро ба пиразан тақдим карданд ном ё насаби худро нагуфтанд. видеои комил ва хабарҳои бештари дигар дар сайти интернетии радиои Озодӣ, шабакаҳои иҷтимоӣ, фейсбук ва замимаи радиои Озодӣ барои телефони ҳамроҳи шумо. ва иди шумо ҳам муборак, тамошобинони арҷманд. умедворем дар соли нави 2015 ҳам хабарҳои охиринро аз радиои Озодӣ дастрас хоҳед кард.